ҳуҷуми Искандари Мақдунӣ ба орионои ғарбӣ. шоҳоне ки пас аз Дориюши Кабир ба тахти орионо нишастанд, фикри осоиштагии мамлакатро накарданд. онҳо ба айшу ишрат машғул гардида, дар дарбор кашмакашиҳо мекарданд ва рақибони худро аз миён мебардоштанд. Македония дар ҳамин давра вусъату нумӯ меёбад ва Юнонро Филиппи ду, шоҳи Македония, тасарруф менамояд. Филиппи ду барои қасд гирифтан аз ориёиҳо ки чандин маротиба ба сарзаминҳои онҳо лашкаркашиҳо карда буданд, тайёриҳо мебинад. соли 334 қабл аз милод писари Филиппи ду, Искандар, ба Осиёи Сағир баромада, бо душмани худ дар назди руди Сраник рӯбарӯ мешавад. муҳорибаи дуюм соли 333 қабл аз милод дар назди Иса ба вуқӯъ пайваст, ки лашкари ориёиҳоро дорои се сарварӣ менамуд ва ин лашкар шикаст хӯрду дорои се фирор намуд. пас он Искандари Мақдунӣ ба сӯи Миср рафт ва Мисрро бе ҷанг ба даст овард. соли 331 қабл аз милод дар назди Гавгамел миёни ду лашкар ориёиҳо ва мақдуниҳо ҷанг мешавад, вале ин барои ориёиҳо натиҷае набахшид. баъд Искандари Мақдунӣ Бобул, Шуш ва тахти Ҷамшедро ба даст меорад. Искандари Мақдунӣ дар назди худ мақсад гузошт ки бояд тамоми сарзаминҳои императории ориёиҳо ҳахоманишионро забт намояд. ҳокими Портро ба Искандари Мақдунӣ бе ҷанг таслим намуд. пас он Искандари Мақдунӣ ба сӯи бохтару суғ равон гардид. Искандар барои забти суғду бохтар тайёрии ниҳоят мустаҳкам дида буд. суғдиёну бохтариён нисбати Искандари Мақдунӣ ва лашкарионаш муборизаҳои шадид бурданд, ки инро Искандари Мақдунӣ аз ин мардумон интизор набуд.